салом, шумо барномаи ману модарамро тамошо карда истодаед. намоиш чун ҳар вақта аз се гурӯҳ иштирокчӣ ва дубахш иборат аст. дар ин намоиш мо бо чанд савол посухҳои модаронро бо ҷавобҳои кӯдакон муқоиса мекунем. инак дар барномаи имрӯза оишаю модараш, дар гурӯҳи дуюм Аниса бо модарҷонаш ва дар гурӯҳи сеюм бошад Рухшона ва модараш иштирок мекунанд. акнун биёед мебинем кане аз байни онҳо ки ғолиб мебарояд. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? фарзанди ман бештар расмкаширо дӯст медорад. оё бо фарзандатон бозӣ мекунед? Не, ман бозӣ намекунам. ӯ кунҷкобиро дӯст медорад? бале, духтари хело кунҷкоб аст. мисол аз шумо чӣ мепурсад? ман инашро кунам, ин корро кунам, ӯ корро кунам, ман мехоҳам дар оянда чӣ шавам, ҳамихел пурсидан мегирад. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед? албатта ки ҷавоб медиҳам. дар назди шумо эркагӣ мекунад? Не, дар назди ман эркагӣ намекунад. ба ӯ бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? куртаи арӯсӣ фатаро дӯст медорад. ки бештар ӯро ба сайру гашт мебарад? ман ба сайру гашт мебарам. оё фарзандатон якравӣ мекунад? бале, як духтари якрав аст. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? мехоҳад ки фақат ба падараш пайравӣ кунад. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? орзуи духтур шиданро мехоҳад. шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медоред? машғулияти дӯстдоштаи ман расткашӣ аст. оё модаратон бо шумо бозӣ мекунад? модарам не, бо ман бозӣ намекунад. шумо кунҷкобиро дӯст медоред? бале, ман хеле духтари кунҷкобам. масалан шумо аз модаратон чӣ мепурсед? ман расткаширо хеле дӯст медорам. дар бораи расткашон мехоҳам бисёртар донам. модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонад? ҳа, ба саволҳоям падару модарам ҷавоб медиҳанд. шумо дар назди модаратон эркагӣ мекунед? ман хеле эркаям. ба шумо бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? ман бисёртар пӯшидани либоси арӯсиро хеле дӯст медорам. ки бештар шуморо ба сайру гашт мебарад? бисёртар маро модарам ба сайру гашт мебарад. оё шумо якравӣ мекунед? ман духтари якрав нестам. шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ман бисёртар ба падарам пайравӣ мекунам. шумо чӣ орзу доред? ман орзу дорам ки духтур шавам дар оянда. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? не, расмкашӣ. оё бо фарзандатон бозӣ мекунед? дар вақти бекорӣ бо кӯдакам бозӣ мекунам. ӯ кунҷкобиро дӯст медорад? кӯдаки ман кунҷкобиро дӯст медорад. мисол аз шумо чӣ мепурсад? дар бораи ҳамин китоб мегӯяд, китобро кӣ мебарорад, аз куҷо мебарояд. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед? ҳаракат мекунам ки ба саволҳояш ҷавоб диҳам. масалан чӣ савол медиҳад? хай саволҳош зиёд аст. дар бораи ҳама чӣ мепурсад, мехоҳад ки ҳама чизро донад. дар назди шумо эркагӣ мекунад? ӯ дар хона ягона духтарак аст. барои ман бисёр эркагӣ мекунад. ба ӯ бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? ӯ бисёртар куртаи арӯсиро дӯст медорад. ки бештар ӯро ба сайру гашт мебарад? мо кӯдакоро бо падараш якҷоя ба сайру гашт мебарорем. оё фарзандатон якравӣ мекунад? Не, ӯ якравӣ намекунад. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? ӯ бисёртар ба бибиҷонаш пайравӣ мекунад. мехоҳад ки ба бибиҷонаш монандӣ кунад. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? духтарам дар оянда мехоҳад ки духтур шавад. шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медоред? ман расмкаширо бисёртар дӯст медорам.
оё модаратон бо шумо бозӣ мекунад? مادرم در وقت خالی با من بازی میکنه. шумо кунҷкобиро дӯст медоред? نه من کنجکاو نیستم. модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонад? ها در سوالهایم جواب میدم. шумо дар назди модаратон эркагӣ мекунед? ها من ارکچه هستم. ба шумо бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? من لباس عروسی رو دوست میدارم. кӣ бештар шуморо ба сайру гашт мебарад? падар, бибӣ ё ин ки бобоятон? هم پدر هم مادر. оё шумо якравӣ мекунед? هم من یک روم. шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? میخوام با پدرم مانم باشم. шумо чӣ орзу доред? من دکتر شدن میخوایم. фарзанди шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медорад? машғулоти дӯст медоштагиаш бозичабозӣ аст. оё бо фарзандатон бозӣ мекунед? албатта бозӣ мекунам. ӯ кунҷкобиро дӯст медорад? ӯ хеле кунҷкоб аст. ба саволҳояш ҷавоб медиҳед? албатта ҷавоб медиҳам. дар назди шумо эркагӣ мекунад? эркагӣ мекунам. духтари эрка аст. ба ӯ бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? либосҳои арӯсиро дӯст медорам. кӣ бештар ӯро ба сайру гашт мебарад? албатта ман. оё фарзандатон якравӣ мекунад? якрав эрка чиқа. ӯ бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? ба ман пайравӣ мекунам. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? мехоҳад ки дар оянда духтур шавад. шумо кадом машғулиятро бештар дӯст медоред? من آبازی را دوست میدارم. оё модаратон бо шумо бозӣ мекунад? نه بازی نمیکند. шумо кунҷкобиро дӯст медоред? ها модаратон ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонад? هم جواب میدهد. шумо дар назди модаратон эркагӣ мекунед? من ارکه نیستم. ба шумо бештар пӯшидани кадом намуди либос писанд аст? من لباس عروسی را دوست میدارم. кӣ бештар шуморо ба сайру гашт мебарад? падар, бибӣ ё ин ки бобоятон? من قدی مادرم میروم. оё шумо якравӣ мекунед? نه шумо бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? من با مادرم. шумо чӣ орзу доред? من دکتر میخوایم شوم. инҷо даври аввали барнома ба анҷом расид. биёед мебинем ки ба даври дуюм кӣ роҳхат гирифт. чунончи мебинем дар даври аввал посухи модари оишаю рухшона нисбат ба модари аниса дуруст баромад. акнун дар даври дуюм мо санҷишро бо оиша ва рухшона идома медиҳем. биёед мебинем ки дар ин давр кӣ ғолиб мебарояд. ранги дӯстдоштаи шумо кадом аст? رنگ دوست داشته من بسیارتر سرخ. кадом меваро бештар дӯст медоред? من بسیارتر سیب رو دوست میدارم. аз сабзавотҳо чӣ? از سبزیجات ها من بسیارتر سبزی رو دوست میدارم. кадом намуди гулро меписандед? از گل ها من بسیارتر گل لاله رو خیلی دوست میدارم. шумо кадом фаслро дӯст медоред? من بسیارتر فصل تابستان رو خیلی دوست میدارم. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? برای که من آبوش کردن رو خیلی دوست میدارم. хоҳиши нӯшидани ширро доред? بله من خیلی شیر نوشیدن رو دوست میدارم. ҳайвонҳоро дӯст медоред? بله من حیوان ها رو دوست میدارم. кадомашро? بسیارتر بوق رو خیلی دوست میدارم. афсонаро чӣ?
بله من افسانه رو خیلی دوست می‌دارم. ба шумо модаратон афсона нақл мекунад? نه. ба боғча рафтанро дӯст медоред? بله من خیلی به باغچه رفتن رو دوست می‌دارم. дӯсти беҳтарини шумо кист? دوست بهترین من فرخنده رمزیه. қироати шеърро дӯст медоред ё сародани сурудро? من هر دوش رو دوست می‌دارم. хӯроки писандидаатон кадом аст? خوراک پسندیده من قورتا. хуб карданро дӯст медоред? بله من خوب کردن رو دوست می‌دارم. шабона соати чанд хуб мекунед? ساعتای 10. ранги дӯстдоштаи фарзанди шумо кадом аст? سرخ. кадом меваро бештар дӯст медорад? بسیارتر سیب رو دوست می‌دارد. аз сабзавотҳо чӣ? سبزی رو. кадом намуди гулро меписандад? گلی لاله. چجور مزوره. фарзанди шумо кадом фаслро бештар дӯст медорад? تابستان رو. بسیارتر تابستان رو دوست می‌دارد که آبازی کنه. хоҳиши нӯшидани ширро дорад? شیر رو دوست می‌دارد. مامه بره. ҳайвонҳоро дӯст медорад? بله حیوان خانگی رو دوست می‌دارد. بسیارتر مرغ رو دوست می‌دارد. چجور زور. афсонаро чӣ? بله افسانه رو دوست می‌دارد. шумо ба фарзандатон афсона нақл мекунед? نه ما افسانه نقل نمی‌کنیم. фарзанди шумо ба боғча рафтанро дӯст медорад? باغچه رفتن را دوست می‌دارد. وای. дӯсти беҳтарини фарзандатон кист? دوست بهترینش دو دوگانه دارد. رمزیه و فرخنده. фарзанди шумо қироати шеърро дӯст медорад ё ин ки сароидани сурудро? بسیارتر هر دوش را دوست می‌دارد. می‌خواهد که هم سرود خوانم و هم شعر خوانم. هر دوش را. хӯроки писандидааш кадом аст? می‌خواهد که فقط قورتا باشد. хуб карданро дӯст медорад? بله خواب کردن را دوست می‌دارد. مامه بره. шабона соати чанд хоб мекунад? ساعتی 10 خواب می‌کند. ранги дӯстдоштаи шумо кадом аст? رنگ سرخ رو دوست می‌دارم. кадом меваро бештар дӯст медоред? بنم. аз сабзавотҳо чӣ? پمیدار. кадом намуди гулро меписандед? من گلی لاله رو دوست می‌دارم. шумо кадом фаслро дӯст медоред? بهار. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? برای آنکه گلا زیبا می‌شوند. хоҳиши нӯшидани ширро доред? همه نوشیدن شیر رو دوست می‌دارم. ҳайвонҳоро дӯст медоред? حیوانان رو دوست می‌دارم. кадомашро? اسب. афсонаро чӣ? افسانه رو دوست می‌دارم. ба шумо модаратон афсона нақл мекунад? بله. ба боғча рафтанро дӯст медоред? همه باغچه‌ام رو دوست می‌دارم. барои чӣ? درس می‌خونم. شعر می‌خونم. дӯсти беҳтарини шумо кист? یسیره. қироати шеърро дӯст медоред ё сароидани сурудро? من سرودن سرود رو دوست می‌دارم. хӯроки писандидаатон кадом аст? کلمشور بالا بسیار دوست می‌دارم. хуб карданро дӯст медоред? همه خواب کردن رو دوست می‌دارم. шабона соати чанд хоб мекунед? من ساعت 10 شب خواب می‌روم. ранги дӯстдоштаи фарзанди шумо кадом аст? سرخ. кадом меваро бештар дӯст медорад? бананро зиёд дӯст медорад. аз сабзавотҳо чӣ? помидорро бисёр дӯст медорад. кадом намуди гулро меписандад? лола. фарзанди шумо кадом фаслро бештар дӯст медорад? фасли баҳор. барои чӣ маҳз ҳамин фаслро? барои ин ки дар баҳор гулҳо месабзанд. хоҳиши нӯшидани ширро дорад? ширро дӯст медорад.
ҳайвонҳоро дӯст медорад? ҳайвонҳоро дӯст медорад, лекин бисёртар аспро дӯст медорад. من خیلی گفتم من خیلی گفتم. афсонаро чӣ? духтарчаам афсонаро ҳам дӯст медорад. шумо ба фарзандатон афсона нақл мекунед? пеш аз хоб нақл мекунам. фарзанди шумо ба боғча рафтанро дӯст медорад? ба боғча рафтанро дӯст медорад. барои чӣ? барои бозӣ кардан, бо муаллимааш дарс тайёр мекунад. من تاثیر дӯсти беҳтарини фарзандатон кист? асира. фарзанди шумо қироати шеърро дӯст медорад ё ин ки сароидани сурудро? қироати шеърро бисёртар дӯст медорад. хӯроки писандидааш кадом аст? хӯроки дӯстдоштааш карамшурбо мебошад. хоб карданро дӯст медорад? хоб карданро дӯст медорад. шабона соати чанд хоб мекунад? шабона соатҳои 10 хоб меравад. بچه‌تون инак даври дуюм низ ба охир расид. ана ин холҳои ҳосилшудаи иштирокчиён. фикр мекунам ки хулосаи худро баровардед. бале, холҳои рухшона нисбат ба Оиша зиёд шуданд. рухшона шуморо барои ғолибият табрик мегӯем. мо хеле шод ҳастем ки имрӯз ба барномаи ману модарам омада иштирок кардем ва боварӣ надоштем ки мо ғолиб мебиёем ва хушбахтона ғолиб баромадем. кӯшиш мекунем ки дар барномаҳои дигари шабакаи Баҳористон омада иштирок кунем. ба ҳама кормандони телевизиони Баҳористон барори кор мехоҳам. тамошобинони азиз, албатта барнома намоиши қувваозмоӣ нест. танҳо санҷиши муқаррарӣ байни модару кӯдак аст. биёед шумо низ худро бисанҷед. хайр, то боздид.